ба ҳама салом. имрӯзҳо агар нигоҳ кунем ба сомонаҳои интернетӣ аз ҳар як мамлакат ҳатман як ё якчанд шахсоне ҳастанд ки онҳоро дар тамоми дунё мешиносанд. ин ҳастанд шахсоне ки бо варзиш, рассомӣ, тарзи дурусти сурудхонӣ ва бо дигар ҳунари болои худ парчами мамлакаташонро дар байни дигар мамлакатҳо боло бардоштанд ва бо меҳнати виҷдонии худ номдори ҷаҳон ҳам шудаанд. дар ин видеои навбатӣ мо суҳбат мекунем дар бораи чунин шахсоне ки аз мамлакати зебои Тоҷикистон ҳастанд ва дар баробари дигар шахсони номдор бо пурвиҷдонӣ ва ватандӯстиашон номдори ҷаҳон ҳам гаштаанд. рафтем. Дилшод Назаров, варзишгар, гурспартои тоҷики қаҳрамон ё ин ки бо забони дигар гӯем чемпиони бозиҳои олимпӣ соли 2016 интихоб шудааст. Дастовардҳои Дилшод Назаров ин ноиби қаҳрамонии ҷаҳон соли 2015, қаҳрамони бозиҳои Осиё 2006, 2010 ва 2014, қаҳрамони чоркаратаи Осиё 2009, 2013, 2015 ва 2017 мебошад. ғайр аз ин Дилшод Назаров намояндаи кумитаи ҷавонон ва варзиши Тоҷикистон мебошад. ин дастовардҳои Дилшод Назаров ба осонӣ набуданд. ҳамаи дастовардҳо бо кӯшиш ва ватандӯстӣ ва бо пастиву баландиҳо ба даст оварда шуданд. Масалан, бори аввал аз тарафи Тоҷикистон Дилшод Назаров дар бозиҳои умумиҷаҳонӣ соли 1997 иштирок кард ва медали бронзавиро ба даст овард. Соли 1998 дар чемпионати ҷаҳон байни дигар гурспартоён ба финал баромада натавонист. гӯё ки хатти сиёҳи зиндагии варзишӣ пеш омад. баъд аз ин соли 2004 дар бозиҳои олимпӣ иштирок кард ки ягон партоиши хуб нишон дода натавонист. дар бозиҳои олимпиади Пекин ҷои 11-умро ишғол намуд. чунин шуд ки гӯё ҳама зидди Дилшод ҳастанд. дар олимпиади Лондон ҷои 10-умро ишғол намуд. аммо Дилшод Назаров ба ин мушкилотҳо нигоҳ накарда бозии худро аз нав оғоз намуд ва нишон дод ки ӯ беҳтарин аст ва метавонад ки ҷоизаи беҳтаринро гирад. соли 2015 барои Дилшод соли муваффақият буд. ӯ ҷои дуюмро дар чемпионати ҷаҳон ишғол намуд ва яке аз якумин варзишгарони тоҷик буд ки ба бозиҳои олимпии Рио 2016 роҳ дода шуд. Дилшод Назаров қаҳрамони ҷаҳон ва Тоҷикистон мебошад ки ба хотири ин худи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ӯро бо унвони шарафи як ҷоизадор намуд. дӯстон, мо бояд фахр кунем ки чунин варзишгаронро дар мамлакатамон дорем ва барои Дилшод муваффақият ба дастовардҳои оянда ва мо мегузарем дар ин ҷо ба қаҳрамони навбатӣ. Самир Абдуразоқов. ҳозир бисёриҳо ҳатто намедонанд ки суҳбат дар бораи кӣ меравад ва ин шахс кӣ аст. ростӣ то худи ҳозир ман ҳам намедонистам, вале ман маълумот пайдо кардам ва ба шумо мефаҳмонам. ин писараки 9-солаи тоҷик Самир Абдуразоқов, пианисти тоҷик ки тамоми дунёро бо тарзи навохтани пианина дар толори консертии Флорида Кис ки ин яке аз толори консертии Карнеги Холл дар Нью-Йорк қарор дорад, ба ҳайрат овард. бале дӯстон, ҳунари писараки 9-солаи тоҷик қариб ки дар як муддати кӯтоҳ овозаи дунё гашт. офарин Самир. умуман аз чӣ оғоз шуд? дар конкурси умумиҷаҳонӣ байни кӯдакон ки қариб 15 мамлакати дунё иштирок доштанд, Самири хурдакак аз тарафи Тоҷикистон намояндагӣ карда ҳамчун яке аз иштирокчии беҳтарин ин конкурси умумиҷаҳонӣ интихоб карда шуд. волидайни Самир мегӯянд ки ӯ навохтан бо пианинаро хело дӯст медорад, гӯё ки пианина дӯсти асосии ӯ бошад. Самир дар бисёр саҳнаҳои консертии классик иштирок мекунад ва ҳамавақт кӯшиш мекунад ки дар ҳар як баромади худ мусиқии беҳтаринро нишон диҳад. дӯстон, ин фахр аст, ин фахр аст. мо бояд бидонем ки чунин пианистҳои номӣ ҳам дорем. давом медиҳем. машҳуртарин ва беҳтарин эҷодкор ва ташкилкунандаи барномаҳои консертӣ Табриз Шоҳидӣ ки хело шахси номдор асосан дар Русия, умуман байни санъаткорони ин мамлакат мебошад. барои чӣ дар Русия, на ин ки дар Тоҷикистон? чунки Табриз Шоҳидӣ баъд аз хатми мактаб барои давом додани дониш худ ба шаҳри Москва омада, ба донишгоҳи санъат ҳуҷҷатҳои худро супорид ва машҳурияти худро дар Русия пайдо кард. дӯстон, шумо бовар намекунед, Табриз Шоҳидӣ бисёр консертҳои санъаткорони Русияро ва маҳз барномаҳои ошкорро дар ин мамлакат ташкил медиҳад. Табриз Шоҳидӣ ба ситораҳои Русия маслиҳат медиҳад ки онҳо чӣ тавр бояд худро дар саҳна нишон диҳанд. дӯстон, биёед номбар мекунам номи якчанд ҳунармандон ва санъаткороне ки бо онҳо Табриз Шоҳидӣ ҳамкорӣ мекунад. ба фикрам ҳамаи шумо
намешносед Владимир Соловьев ки яке аз рӯзноманигори шинохта мебошад. Актёрҳо Леонид Ярмолник, Игорь Верник, барандаи телевизионӣ Леонид Якубович, Ксения Собчак, Лера Кудрявцева. Ин як рӯйхати каме аст ки ман барои шумо номбар кардам. ғайр аз ин табре шоҳидӣ дарсҳои маърифатӣ барои дигар довталабони санъат ва ҳунар мегӯяд. Табре шоҳидӣ мо барои шумо дар давоми кор муваффақият ва қуллаҳои баландтаринро орзумандем. лекин аз Тоҷикистон фаромӯш накунед. Мегузарем ба қаҳрамони навбатӣ Каромат Шарипов. Сиёсатмадор, дастгирандаи мушкилотҳои муҳоҷирони тоҷик дар Русия ва умуман шахсе ки бо озодигӯӣ ва дилбастагӣ ба ҳамватанони худ номдор аст. Росте аз бисёриҳо шунидам ки маҳз Каромат Шарипов дар ҳолатҳои хело душвор ба мардуми тоҷик дар Федератсияи Русия ёрӣ расондааст. Ҳатто дараҷаи баланди сиёсати худро нишон додааст ки сиёсатмадорони Русия дар ҳайрат мондаанд. Шояд тарсиданд ки ҷои онҳоро мегирад ва ба хотири ин ӯро аз Федератсияи Русия ба дарға намуданд. Дӯстон, хеле дер боз маълумот дар бораи Каромат Шарипов он қадар нест. Агар касе маълумот дорад дар бораи корҳои мигратсионӣ, ӯ марҳамат дар зери ин видео нависед. Каромат Шарипов дар ибтидои солҳои 2000 дар Москав чанд созмони ҷамъиятӣ ба мисли Лигаи тоҷикони Русия, Ҷунбиши муҳоҷирони тоҷик Русия ва ахиран Федератсияи муҳоҷирони СНГ-ро ташкил дода ба ҳимоят аз ҳуқуқи муҳоҷирон машғул шуд. Каромат Шарипов вазорати мигратсияи Русияро хело таъкид мекард ки онҳо нисбати муҳоҷирон қонунҳои бемаънӣ ва мушкилотро барои онҳо ташкил медиҳанд. Ҳатто чандин маротиба бо озодӣ сухангӯяш бо кормандони милитсия рӯбарӯ шуд. Барои бисёр муҳоҷирони тоҷик Каромат Шарипов чун як шахси дастгирандаи халқи худ машҳур аст. Ҳақиқатан Каромат Шарипов барои муҳоҷирони тоҷик ва умуман барои дигар муҳоҷирон хело хизматҳои арзанда кардааст. Аммо афсӯс, вақте ки имрӯз ӯ дар ҳолати на он қадар хуби мигратсионӣ қарор дорад, ҳеҷ як дасти ёрӣ ба ӯ ба фикрам нест. Ба хотири ҳамаи шумо мерасонем ки дар охири соли 2017 Каромат Шариповро аз Русия ба дарға карданд ва бо қарори суд шаҳрвандии мамлакати Русияи ӯро бекор намуданд. Албатта мо фаромӯш намекунем ки ҳастанд духтарони тоҷик ки онҳо ҳам бо лаёқату ҳунари худ дар дили мо ҷои худро гирифтаанд. Мо суҳбат мекунем дар бораи Сайёра Сафарова. Шумо чунин шахсро намешиносед? Афсӯс, яке аз актрисаҳои номдор ва пешқадамтарин дар Федератсияи Русия мебошад. Гулдухтари тоҷик. Аз чӣ ҳама ин оғоз шуд? Хеле ки худи Сайёра нақл мекунад, умуман фикр надошт ки ӯ роҳи ҳунарӣ актёриро пеш мегирад. Чунин шудааст ки дар душанбе барои як филми ҳунарӣ ҳамроҳи хоҳари худ рафта мехостааст бифаҳмад ки чӣ тавр филмҳои ҳунариро ташкил медиҳанд. Вақте ки мегӯяд вориди толори кормандони филм шудем, ман фикр ҳам надоштам ки директори филми ҳунарӣ ба назди ман омада мегӯяд ки ман мехоҳам ҳунари шуморо бинам. Ман он қадар боварӣ надоштам, аммо дар дилам гуфтам ки ҳарчи бодо бод. Вақте ки ман саҳнае аз ин филмро бозӣ кардам, ба директори филми ҳунарӣ бозии ман хело маъқул омад ва аз ин хотир ин сабаб шуд ки роҳи ҳунармандиро пеш гирам. Нақл мекунад Сайёра. Машҳурияти худро асосан бо филми ҳунарии Гулчатай пайдо кардааст. Ғайр аз ин Сайёра Сафарова дар филмҳои Десантура, Салам Москва, В ожидании моря, Московская борзая, Без границ ва дигар филмҳои ҳунарӣ иштирок кардааст. Марҳамат, ин филмҳоро тамошо кунед. Боз як меҳрубонӣ ба гулдухтари тоҷик шумо пайдо хоҳед кард. Дӯстон, афсӯс дар як видео намешавад ҳамаи қаҳрамонони тоҷикро ворид кунем. Ростӣ ҳастанд дигар лаёқатмадорон ва ҳунармандони волои тоҷик мисли Расул Боқиев, Рашид Раҳмонов, Исмоил Исмоилов, Бахтиёр Худоназаров, Темур Зульфиқоров, Гавҳар Ҷураева, Диловар Муҳиддинов, Нигина Искандарова, Муниса Усмонова, Абдусалом Абдуллоев, Муҳаммадҷон Шукурӣ ва дигарон ки фахри халқи тоҷик ҳастанд. Бародарону хоҳарони азиз, дӯстон, дар охири ин видео ман чунин гуфтанӣ ҳастам. Агар шумо мехоҳед ки шинохтаи ҷаҳон шавед, пас ҳамавақт ба роҳи рост ва пешқадам бошед. Ҳеҷ кас роҳи асосии шуморо пеш гирифта наметавонад, чунки ин роҳи шумо аст. Лаёқату ҳунармандии шумо танҳо аз худи шумо вобаста аст. Ҳеҷ вақт аз хатогии зиндагӣ натарсед. Кӯшиш кунед ки ин хатогиҳои зиндагӣ такрор нашаванд. Танҳо ғайрату кӯшиш. Як чизро бояд мо бидонем, дар ин дунё мо дорем як зиндагӣ, як вақт, як охират. Саҳифаи зиндагии худро оғоз кун. Ман бошад дар ин ҷо бо шумо хайрхуш намекунам, фақат мегӯям то дидор.